вазиятро ба ҳолаш гузорем. Вай забони тоҷикиро рафта раво фаромӯш кунад. Пас чиро интизор шудан мумкин? Ман ҳамин дафъа ҳис кардам. Вақте ки набирачам омад, хурдиаш гуфтам ки Кӯдагистон ба ҳама чиза ба забони русӣ, хочу хлеб, хочу сладкое, дай нам пирожное. Ҳамин хел суханҳоро гуфт. Баъд ман гуфтам ки ин оянда чӣ мешавад? ҳам келинам ба писарам гуфтам ки оянда чӣ мешавад? Агар аз ҳозир муоширата бо кӯдак тоҷикӣ накунед, ин дафъа мебиёд ман бо ин гап зада наметавонам. Калон мешавад бо одоби тарафи Русия бачаҳои вақте ки ба синни балоғат мерасанд, тамоман асабҳоишон дигар хел. Дар он вақт тамоман идора карда наметавонед гуфтам. Охир фарзанд бояд ки аввал бо забони тоҷикӣ нағз гап занад. Ҳамин як шеър додам ки ҳамина мобайни як рӯз ба азёд кун гуфтам. Шеър ба забони тоҷикӣ? Ҳа, шеър ба забони тоҷикӣ. Барои он ки хости ман ҳамин буд ки забони тоҷикӣ нағз асд кунад. ҳамин бо модараш хонд гуфт ки ман наметавонам гуфт. Ман гуфтам ҳозир шин, ҳозир ман ба ту мефаҳмонам ки чӣ хел шеъра асд кардан дар кор. Ҳар як мисраи шеъра мазмунашо гуфта дода. Гуфтам ки анҳамин мазмун дорад. Акун арӯи ҳамин тасаввурот темпи ҳамин хониша хотират оварда шеъра азд кун. Дар давоми 5 дақиқа шеъра аз ёд кардем. яъни худам фаҳмидам. писарам гуфтам ки дидӣ, мегуфтам агар забони тоҷикӣ аз ҳамин рӯз аз хотир барорад, давоми ҳамин ҳаёташ ба забони тоҷикӣ тамоман аз хотир бароварданаш мумкин. Агар имрӯз забонро аз хотир барорад, пагоҳ ҳам тарбия, ҳам маданият, ҳам рафтор, ҳамаш ба ҳам таъсир фарҳанг, мекунад. тамом дигар шуданаш мумкин, аз даст доданаш мумкин. ҳозир мана чӣ хегам хоҳари шавҳари ман русиянда наберашона шавҳар доданд. Наберашона худан гирифта омаданд. Гуфтанд ки мо домоди тоҷик мекунем, онҷа домод нест. бинед ҳамон кас ҳам гуфтосиянд ки мо домоди тоҷик дар кор. Онҷанго тоҷикӣ дуруст вайр намекунад, иззати тоҷикӣ намедонад, муоширатҳои тоҷикӣ, иззату эҳтироми тоҷикӣ онҷо нест. Барои ҳамин ҷо омада шавҳар додам. ҳамин чӣ хулоса омадам ки албатта забони модарӣ ин забони аҷдоди забони яҳкуми мо, забони яҳкум аз хотир баровардан дар кор не.